салом алейкум дӯстони азиз. пешай влога сар кардан ба шумо як канала тавсия медиҳам. беҳтарин канали влога. медонам ки шумо канали влога нағз мебинед ки чизҳои пухтупазои нағз боша ки як чӣ бо бахтона омӯзен. анами каналда обуна шавед духтаро. ин канала мак ҳамчун реклама борикадестам. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки сухани мара дар замин намонда ҳамин каналда обуна шавед то ки инорам 1000 шидестиян қариб монда як ҳаракат кунен ҳамида камта дастгирӣ шава ҳами хоҳараки ма 1000 шава. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. раҳмат ки моро дастгирӣ мекунен. кадом вақте ки гап занам дар канал обуна шавен ҳатман шумо обуна мешавен. ҳазор раҳмати калон. сухани моро ҳами вақте ки реклама мекунем дар замин намонда обуна шавен. илтимос мекунам аз ҳамаи шумо беҳтарин влога хутон тамошо мекунем бо баҳо метиҳем ки чӣ хел ҳамаи чиз дар ин канал дида мешавад. силкаи канала дар комментария закрепит мекунам. ҳатман дар он обуна шавен. салом алейкум дӯстони азиз. хуш омаден ҳама каса ба канали мо. як бори дига ба шумо салом мерасонам. имрӯз мо омадем ҳозир аз бозори калон дора ранги корвонай амҷа омадем. амҷа да хела як остановка зиёд раҳ монда автобусаш дар дорем. амҷа сеткоома бинед нами харид кардам қабо барои ҳами хона ба рафтам хона да ба ҳазар нишон метим ки бо барои ҳами пухтупаз чияй хариди мо фақат мо ҳамин чизда ҳавас дорем ки бихарему бупазем. оз мо камтари дига истода имҷа автобуса нишон додиста ки 5 минут пас мебия мераса хона меравем иншоалло. имрӯз якшанбе бениҳоят одам бисёра ира бинед остановка пури одам раҳрӯ магазино бозорда умуман аз одам бисёр гашта намешавад. дӯстони азиз мо рафтестем хона. имрӯз якшанбе бозор рафтем бо камтарами чизои даркорӣ гирифтам. дами рӯзои одихии мардак меравем дикаса худам тоқа ҷуар бозорш беҳад дури бадай хали намефорам да. вали тоҷикистонда боши тезда медави мери корвон харида мекунӣ иҷада бозоршда хали тоқа намефорам барое ки автобусои иҷа ҳамаш ба телефонай. ма ҳозиражда якта симкарта дорем ба ҳаму телефон бо карта да ҳаму боша картаи қазоқистон боша баъд мешинӣ мерави ихали наметони рафтам. раҳмат барои дастгиритон. ҳазор раҳмати калон барои ки ҳамхел гапои нағз навистем барои пухтупазои мара беҳад таъриф карден. раҳмати калон. иншоалло бо ҳамхел давом метиҳем ки то ки шумо ёд гирен ҳамхел оддӣ карда мефаҳмонам. фақат дастгирӣ кунен лайка фаромӯш накунен. ҳар вақте ки ҳами зангулача дора ҳам зангулачаро бояд шумо биҷиқен барое ки агар зангулача набоша видеои мо барои шумо намеброяд. ҷое ки подписатсия ҳаста амҷода подписатсия мекунед зангулачаро меҷиқен. вақте ки ҳар як видеои нав ки биромад шумода меброяд то ки қафо намонен ай видеоҳои мо. инам ха дӯстони азиз баъд савол дода буданд ки дар қазоқистон астанада ҳамин шаҳре ки мо будем як видео карда будам гуфтанд ки чида дар раҳҳои иҷа одам камай дар тоҷикистон беҳад бисёрай ҳастай одам бисёрай. ина ҳозир остановкара сёмка кардам раҳрура имрӯз бо якшанбе беҳад бисёрай одамои иҷа бисёраш кор мекунанд кори давлатӣ ҳамаш қариб кор мекунанд. рӯзои корида одам кам мебинӣ. вақте ки бегаҳ шуд ҳамха одам бисёрай дар ҳамин шаҳршонам центршонам дар ҳамаи ҷош мардум хай кор ки кунанд баъд рӯз дуроз нестанд. охи ин рӯз якшанбе бозорош да автобусош ҳама талпаи буд ки пурри одам. инам ха дӯстони азиз то охири навора ҳамеша бо мо бошен. раҳмати калон барои диққататон. омадам ай бозор. ман гуфтам чизои ҳами занонаша нишонтан тиям наканеста ман ёфтам аз элит ҳамун бозори калоншон ёфтам. ин магазин наёфта будам. ҳамун хали як магазине ки калон супермаркет фақат ҳамунҷа мерафтем. камта хира буд спичкаш киштагӣ будай тамошобинон дар берун сёмка кардам кишта будам. ба саволам дода буданд яхе одамо ки шумо дар берун спичкатона гирон мекунед ё не. ина нави гап дар ёди мо омад хела пеш буд. спичкара ман дар берун гирон мекунам мекушам дар хона гирон мекунам барое ки берун худаш ҳаво рӯшани хушрӯй дар кор нестай.
баъд гирифтам ами антижир бо навш новая формула будай барои специалиам ами духовка гирифтам лекин мошиная пенка гуфтай амирам ранги ҳамун буд вай казаншам буду хай гирифтам барои ма нишон тим ҳозир ма вақти тоза книда ба нишон медим ки чи хали зард шудаге зарди доғ задаге вай чирк нестай лекин доғай жирам нестай барои ҳамун гирифтам шакиш то биками бизани ҳамун доғош бирава ба тамошобинон бо як ай миф гирифтам мифама нав дидам ки хали средствои посудашувакаш будай ма фери гирифта будам фери ранги овори буд ҳеҷ хаф намекард акчхе пеш вақт ферира таъриф мекардан душанбеда ба рамиз мешудам рамизам қа хушрӯй буд чем ферира рамиз мада маҳқул буд ҳай даф миф гирифтам барои мифа айнашам беҳад нағзай средствои посудашувакшам баъд якта собуни хазяй свини гирифтам хазяйка ма бе и наметонам да ма ира чиха нағзай бинам бисёр чиза ба и мешум беҳад нағзай дасти одамам ҳам мулоим мекуна нағзай ба хали якта барои кӯдако гирифтам барои овозикунишон баъд якта поднос гирифтам на канеста и пластмассия арзона ки оха қимат неста 15 сомон мешавад ҳам қай сомони қатӣ и арзона ки хушрӯай баъд барои нами пирожни ягон чи мепазм мегирам оҳанӣ гирифтанӣ будам ки 250 сомон дута оҳанӣ буд ба нагирифтам ба гирифтам хали ҳам пилмен мебирӣ ба и ҳам пончика мебирӣ ҳамаи чиза ба и мебирӣ хали тайёракай кругляк ай гирифтам ҷаш тезаки хушрӯай бихе бакал қати зур зада намекунем и осонтарай баъд як косача гирифтам ха косачаи нав будай маҳқулам шуд ҳамин цветш будай дига цвет надошта ма дар розови мефорид хай гуфтам уқа бад нестай ишам бо ай намуд гирифтам ба иш бо ҳам ду рола бозӣ мекардаем ҳам тарелка борӣ бинед чӣ хушрӯакай ҳай гуфтам бе ини хай меша дар холодильник ҷойгир намеша бо иҷода бо ягон чизи дига мемонӣ агар холодильник дамонӣ бо кришка дора чизи кришка дора нағз мебинам баъд як тавай гирифтам тамошо бинам наканеста ки чизе ки мада даркорӣ буд и 2 сомон 70 дирам мешада пластмассия анаразвиян хай мешавай хали як бордаи чӣ намешада мебара як моҳай хушрӯакай тухм гирак пирожни гирак халиам надоштам ай барои ватни палочка гирифтам зубной щётка гирифтам баъд гирифтам хали фольга гирифтам фольгам китайский буда не ки хай хушрӯ 10 метр доштай во гирифтам ами шир гирифтам ам хали кремо гирифтам варёнка гирифтам тамошо бинон варёнка бо маслои мегирифтаги мо хай кириешки шпроти гирифтам баъди ҷодаи вай гирифтам у какао бисёри бад ғам дод аму последни бисквити кадагида пирожнида вапше сиё накард хушрӯ вай ини хали какао буд инаи какао буд анаи какао бинен ҳами какао аҳамиятиенда бинен и барои пекарни будай специально кондитерский будай и какао кондитерский нестай чиз просто натуральный продукт нестага ира мегири кофе чой мекадай аҳамият надода гирифтам ҳамиха як пачкара дохтам вообще сиё накард ха ели хай тём никард лекин маззашу какао дамонан набуд анаи чиста 100% гуфтай сиё мекунад зурай бо гирифтам дина рафтам ай пеш магазини хона рахат харидам фирмаи рахат и чиста ранги шоколадния какаош бо вообще зурай и қиматтараи хаята гирифтам барои ми тортода қати сугушонка аралаш мекунем беҳад вай мешава шоколадни мешада болои пирожни торда осонак роҳош қати какао сугушонка ай гирифтам хай ҷода баъд гирифтам лавровый лист мурч гирифтам мурчои хай кулла ина аку килоакшайда разрехлитель баъд гирифтам стружкови кокосови стружки сабзакш гирифтам бои интересни мешада дар болои ами пирожниё фасонак анам харидем мои дӯстони азиз барои занҳо як кондитерский чизо бисёр гуфтам нишон тиям бо ягон кас да ягон фоида меша ягон кас бо мефаҳма чизи дар кори антижири ма буд беҳад барои ҳамин хирсан шудагиё ма ҳама мара хайёша вай хирсан нева ҳамидаву бисёр ба антижир да ки кори ма осон мешавад
камтара кам боша барои шумо мотиватсия. Тамошо кунед дӯстони азиз. Баъд дар комментария касе менависа ҳами подписчико яхел ҳами саволои шумо спам мерава. Баъда намебиёя маҳкам меша чихалӣ мекуна ҳами ютуб намебиёя. Баъд ҳамун смс мешава баъди 1 ҳафта 2 ҳафта пас мебиёя. кадомеро ки комментариёша ҷавоб додагӣ нестам бахшиши зиёд дӯстони азиз. ҳатман мада ки омад расид беҷавоб намемона. саволои барои пухтупаз чизе ки ҳастайн нависен ҳатман ҷавобтон метиҳам. ҳазор раҳмати калон ки барое ки ҳамин суханое ки ман мекунам ҳамин рекламаҳои канале ки мекунам ба як умед ва ёрам мада дархост мекунам шумо ҳатман обуна шавен дастгирӣ кунен то ки як зани тоҷикам пеш рава хеле шод мешавем. дӯстони азиз иҷода ман сар кардам торти бисквит саюзни ами кремои саюзни гуфтум як бор бикунем. ҳоли ман сливки иҷода нагирифтам фақат маска сгушонка қати крем 7 тухма сафедиша зардиш ҷудо мекунем. ҳозир и бисквитмон камтар масла дора дурнишда номи бисквит шифонови бисквит меган. хали бисквите ки камтар масла дора. шумо то охира тамошо кунен. ҳатман косае ки мегирен тухма сафедиша қоқ боша тоза боша беруған боша ягон чи олуда надошта боша ҳатто як қатра об боша пена намешава аму ранги нишола бори намешава. инамҷа ман зардира ҷудо када эҳтиёт када гирифтистам ки ягонташ накафа. инаме хел 7 дона тухма бо тухмое ки ман ҳозир истифода бурдастам майдачаян. шумо агар тухмои хали размеруш калонтар дошта бошем 5 дона ҳамин рецепта басай. иҷада ман гирифтам 150 грамм шакар 10 қошуқ мешава. 10 қошуқи калон шакар 150 грамм. бо хаяк одаме ки ҳастай ширинтар мехоҳа бисёртар дозия не ки ҳами 10 қошуқ нормалния. иҷада ордша 12 қошуқ гирифтагиам. 10 қошуқ шакар 12 қошуқ орд 1 пачка разрихли тил баъд 50 миллиграмм масла тамом ҳами руғани алейна меандозам. баъд тамошо кунем ки ман чихе руғана кай меандозам охир дай кам тараки хамир хати аралаш мекунам баъд да хамира ҳамаи ҷош меандозам. ранги соат бори намехе як тараф мекобен намехе як тараф фақат бисёри бадам намековен ҳамехел боло мекунеша худаш ҳами элакча кадагия ҳамаш ҳал мешава. ягонта кулула да дурнаш намона орд бояд. намҷа 10 қошуқ орд аввал андохтам ба охирда 2 қошуқи дига обши 12 қошуқ шуд. баъд анам кам таракша аралаш мекунен дар даруни вай якҷоя бисёри бад намековен ки бисёри бад кофтем ба объёмуш пас мешава. духовкада дар ҳарорати 180 градус мемонен 20 дақиқада мепаза бисёри бад намонен ки насӯза. ина тамошо кунен.
да камтарак сугӯшон кара да қатиш какао аралаш кардам. Инам хея намуд торте тайёр кардам, ки ҳамаи занҳои тоҷик тайёр кардан метавонанд. Осонай, ягон намуд гул мондагӣ, хеле гулмонӣ нестай, кори осонакай. Барои кӯдако торти ки ҳами бамазза, ай дасти худтон сливкира мисол яхел одамо зада наметавонанд барои сахт шуданаш. Ин ҳамихе маскав сугӯшонка пешвақт ҳами сливки хелиё набояд, ҳама ба маскав сугӯшони молоко мекардам. Болош да шоколади алпенголда тиёрка кардам. Қа хушрӯй омад ки влоги оянда ҳатман буриданашам нишон метиҳам, камтар питатсия кунам, нав пухтагиам. Ози влога монтаж мекунам, барои шумо мепартом. Раҳмат барои дастгиритон. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Лайка фаромӯш накунед то наворҳои оянда.